Хай бахшиш ака, мо нафаҳмидем. Мо як ина санаи сев чор мушак там гав задан, гав мезадем. И на ин ки хеле қатима гав мезаде, қати се чор одам гав мезадаи. Яъне мо рафтем дар ҳамонҷа будем, хай соат 12 будем навида, бачаҳо омадан, дур омадан, хапидан, ора адел бурдан. На дар ҳамонҷа дар адел ба фаҳмидем ки шудор буда. Дар асл ҳамонҷа бачаҳо будан бо худшон шунидан ки ҳамонҷа худаш гуфт ки ҳо мо шудорум. Бо ма гуфтем ки синема гуфт алдин хеле бешӯӣ. На дар ҳамонҷа фаҳмидем. Ин на ин ки хати ма гам, хати чанд одам буда бу. Инам хеле се чор мешава, о мо хай гав заги рафтагим. Хоб кардем хеле инам хеле ака хай бахшиш мо нафаҳмидем. Ин нафаҳмидем хай мо ака нохуб шид як нисбати шумо хеле хиёнат шид ё мо нафаҳмидем. Ҳазорум ака бахшиш не ки хай хати чанд одам будаи. Инам хеле кор ака гузашт, инам хеле воқеа. Ина омаги буд, на мо хати на Рустам бо шинос шидем. Ина омагиан дар хона ин бародаро мо ин ҷа гав задем, инам хеле ҳамин воқеа хеле шид. Шаймонем акада обрӯи хеле дар замин зад. Тарсонди ман? Чё? Чё? Чӣ гапа? Маҳкам кида. Дара қилф, дара қилф. Кияи? Икия? Икия? Кияи? Икия? Хеш табор. Ҳамин хеш табора? Бе бе онҷа. Ба Рустам, бе. Хешота? Рустам. Биши уҷа? Маълум хӯрестон. Биши уҷа? Биши уҷа кор. Кияи? Хаб кун. Ҳа, чӣ гапа? Пенҷа чӣ кор мекунӣ? А чӣ холата? Ҳа. Ҳамон Бача холата? Биши уҷа. Дара маҳкам дора. Ҳа, чӣ гапа? Салому алейкум. Ва алейкум салом. Чӣ кор мекунӣ? Кӣ ту? Хеш табора?